Наша первая встреча министров транспорта. вазирони нақлиёти кишварҳои осиёи марказӣ дар душанбе гирди ҳам омаданд ва ба тавофуқи муҳиме барои тақвияти зерсохторҳои нақлиётӣ дар минтақа даст ёфтанд. санади дуюме ки мо гуфтем ин созишномаи бисёрҷониба, яъне байни 5 кишвари осиёи марказӣ ба имзо мерасад дар ҳузури сарони кишварҳои осиёи марказӣ дар бӯстонсарои ҳукуматӣ. ин созишнома оид ба густариши нақлиёти рӯи заминӣ байни кишварҳои минтақа ва дар дораи ин созишнома тамоми паҳлӯҳои рушди соҳаи нақлиёт байни кишварҳо дарҷ гардиданд. Таджикистан, Узбекистан, Туркменистан. азим иброҳим вазири нақлиёти тоҷикистон ибрози ақида кард ки ин тавофуқ заминаеро барои рушди ҳамлу нақли байнулмилалӣ аз тариқи масирҳои рӯи заминӣ фароҳам мекунад. ин санад ба қавли вазир ҳамзамон барои таъмини рақобат дар бозори хизматрасониҳои нақлиётии минтақа мусоидат карда раванди интиқоли молу колоро низ сода мегардонад. яке аз ҳадафҳои дигари санад рақамикунонӣ ва истифода аз фанновариҳои навин дар соҳаи нақлиёт аст. Планируется проведение совещания экспертной. ин ҷаласа ки дар душанбе баргузор шуд бидуни ҳузури ҷониби қирғизистон сурат гирифт, ҳарчанд парчами ин кишвари ҳамсоя дар толори музокирот парафшон буд. намояндаҳои вазорати нақлиёти тоҷикистон ба саволҳои радиои озодӣ дар бораи сабабҳои ҳузур надоштани ҷониби қирғизистон дар ин ҷаласа изҳори беиттилоӣ карданд. ҳарчанд қаблан вазорати нақлиёти тоҷикистон иттилоъ дода буд ки дар кори ҷаласаи душанбе вазири нақлиёт ва иртибототи қирғизистон Тилек Текебаев ширкат хоҳад кард. тибқи иттилои дарёфтӣ вазири нақлиёт ва иртибототи қирғизистон паго бо ҳайати раиси ҷумҳури кишвараш вориди душанбе мешавад. Фозилҷон Фатуллоев коршиноси тоҷик бар ин назар аст ки ҳатто агар ҷониби қирғизистон дар ин ҷаласа ширкат медошт, ин ба маънои кафолати иҷрои ин созишнома намебуд. агар тарафи қирғизистон ягон мушкили худаш эҷод накунад, агар ягон ҳамин раванд худаш ба мақсади худ рафта мерасад. ин ҳама гап дар қирғизистон дар ин масъала як нуқтаи назари худро дақиқ дошта истода наметавонад. ки ин тараф як чизро фарқ кунем, як шартномаро, як гуфтушунидро таздиқ мекунад, бо як гуфтушунид розӣ мешавад. тӯли 1 сол ё 2 сол ҳангоми иваз шудани роҳбарияти қирғизистон боз мавқеи онҳо иваз мешавад. ҳамзамон Александр Князев, шорияи рус дар умури минтақа, дар матлабе навиштааст ки расидан ба ҳамгироии минтақавӣ дар Осиёи марказӣ мисли афсонаест ва дар роҳи расидан ба он мушкилоти ҷиддие вуҷуд доранд. ба эътиқоди ин таҳлилгар, яке аз ин мушкилот низоъҳои марзӣ миёни Қирғизистон ва Тоҷикистон аст. соли дуввум аст ки Қирғизистон марзҳояш бо Тоҷикистонро бастааст ва аз омаду рафти сокинон ва интиқоли маҳсулот худдорӣ мекунад.